Дӯст медорад, бо очам ҷои хурсанд мекунад. Оча дар куҷо аст? Очам дар Москва. Кор мекунад? Ҳо. Барои моро пул ҷамъ мекунад. Ба чӣ кор мекунем пула шумо? Пулаша хона мехарем. Зиндагиро худам пеш мебарам. Ду ятимак дар тарбиям дорам, қадар надорам. Ай духтарам ятим мондагиам, духтарам дар Федератсияи Россия дар муҳоҷирати меҳнатӣ, дар кора ино дар тарбияи худ. Падаршон куҷоаст? Падаршон нобуд шудагиам. Бемор буданд? Бемор. Бемор буданд? Бемор буданд. Кӯдако аз чанд солагӣ дар тарбияи шумо? Кӯдако як нафар ина писара, як нафар духтар, духтараш синфи ду сеюм гузашт. Ина ин писар имсол инаш 3 сола буду ва ин 4 сола. Ба вақти мо сари азизи ту баланд бо, саодати ту, давлати ту бегазанд бо. Зи дурии замонаҳо расидаем, ба зери парчами ту кашидаем, кашидаем. Зинда бош, эй ватан, Тоҷикистони.